аз сабабе ки фикри вай кӯҳна аст, ҳаёта шумо хел кӯҳна мемонад. Сифати ҳаёти одам дигар мешавад ба сабаби дигар шудани фикраш. нигоҳ кунед, фикри шумо такрор мешавад, такрор ба такрор омадан мегирад ба сари шумо. баъд як рӯзе ин ба рафтор табдил меёбад. шумо як бор ҳамон хел мекунед, назаратон ба ҳичи наметобад, бо ду бор мекунед. ҳамин бачаам як бор дуздӣ мекунад, хам мегӯяд ҳеч ки надид, аҳа хуб будааст. ё ки як бор як кас қати ҷанг мекунад, ё як кас як ғурбат мекунад, баъзе вақт як бор наглигӣ мекунад, дашном метаҳад як каса, худаш ҳис намекунад. як бор ду бор кардед, рафтор мешавад. рафтори шумо аста аста одат ба табдил меёбад. ҳамон ба одат кардан мегиред. уже гумон мекунед ки нормально. мана одаме ки нигоҳ кунед порахӯрӣ карда мегарданд, як бор ду бор се бор гирад, одат мекунад. гумон мекунад ки так должно бе, гумон мекунад ки ҳамин хел буданаш дар кор. одат шумо мекунед ҳам хубӣ ба ҳам гандагӣ ба. некӣ кардан ба одам одат кардан мекунад, ё ҳам бадӣ кардан ба. аста аста шумо одат мекунед. ҳамон ба одат карда мебуравед. як рӯзе шумо виҷдонатон уже, агар ки шумо кори бад ба чақа шудед, виҷдонатон уже шумо ҳамон ба одат мекунаду шумо уже дига саратон фикрам намеёд ки ман ҳозир ҳамин кори нодуруст кардам. чунки ки шумо ин ба одат кардед. уже шумо эҳсосоти ҳамон виҷдон алам наметиҳад, шумо зӯрӣ намекунад шумо, чунки ки одат кардед уже.